Андан сырткары дагы Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон гуфт 32 масҷид ва 5 мадрасаро дар вилояти Ботканд бастааст. Тасмими мазкур рӯзи 10 октябр эълон шуд, менависад Озодӣ. Мақомот гуфтанд ки манъи фаъолияти масҷиду мадрасаҳо бар асоси хулосаи комиссияи вижа қабул шудааст. ҳамчунин ба сардорони 55 масҷиду 6 мадрасаи дигар дар шаҳри Ботканд аз нақси қонун дар бораи озодии виҷдон, талаботи меъморию сохтмонӣ, амнияти санитарию сӯхтор ҳушдор дода шуд. Сегодня мы видим, что негативные последствия показываются, стали влиять и на социально-общественную, социально-политическую ситуацию в стране. Ёдрас мекунем ки дар моҳи июли соли ҷорӣ бо ташаббуси Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон комиссияи махсус таъсис дода шуда буд ки ба ҳайати он кормандони мақомоти худ идоракунии маҳаллӣ, раёсати корҳои дохилӣ, муассисаи давлатии кадастр, вазорати ҳолатҳои фавқулодда, хадамоти давлатии санитарӣ, комиссияи давлатии оид ба корҳои дин ва Кумитаи рӯҳониёни мусулмонони Қирғизистон шомил шуданд. ҳангоми санҷиш дар вилояти Ҷалолобод комиссия 60 масҷидро муайян кард ки дар комиссияи давлатии оид ба корҳои дин ва Кумитаи рӯҳониёни мусулмонони Қирғизистон аз қайд нагузаштанд. 33 масҷид дар ноҳияи Сӯзак, 2 масҷид дар Бозорқорғон, 5 дар ноҳияи Нокен, 3 дар ноҳияи Аксӣ, 5 дар ноҳияи Чаткал, 1 дар ноҳияи Токтогул, 7 дар ноҳияи Тогуз-Тороус, инчунин 3 масҷид дар Ҷалолобод ва 1 дар Майлусуу. Дар вилояти Ош кори 39 масҷид ва 21 муассисаи таълими исломӣ мутаваққиф шудааст. Основная цель – это противодействие радикализму и экстремизму. Дар моҳи августи соли ҷорӣ муфтиёти Қирғизистон хабар дода буд ки масҷиду мадрасаҳои шаҳри Бишкек низ аз ҷониби комиссия тафтиш хоҳанд шуд, вале аз натиҷаи санҷиш дар шаҳри Бишкек то ҳол чизе маълум нест. Бүгүнкү күндө мешиттердин саны 2657 каттоодон өткөнү